Ба барномаи Ахбори Озодӣ хуш омадед. Ман Шаҳло Гулхоҷа ҳастам. Дар студия ҳамроҳи шумо азизон. Нахуст таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯи имрӯз, 13 июл. Ошӯби садҳо муҳоҷири тоҷику узбек дару тирезаҳоро хароб кард. Субҳи имрӯз дар корхонаи коркарди гази вилояти Амур чӣ гузашт? Аз осорхона ба масҷид. Туркия сарфи назар аз эътирозҳои байналмилалӣ маҷтамаи таърихии Оё Софияро барои дигар бори дигар ба масҷид табдил дод. Ман ҳамон ҳаяҷонеро аз сар мегузаронам, ки эҳтимол мусалмонон дар соли 1453 аснои боз шудани дарҳои масҷиди Оё София доштанд. Ва дар бораи он мегӯем, ки чӣ гуна қарзи бонк 19 узви як оиларо дар Душанбе бехонаву дар кардааст. Намояндагони бонк гуфт, ки ин ягон хешу таборат ми шиносад ми негу, ман ҳамин хел ёрӣ мерасонам, гуфт, кая ки ёфтанд, метиҳанд. Аммо шурӯъ мекунем аз як мавзӯи дигар. Ҳукумати Тоҷикистон сабти рақами IMEI ҳама гуна телефонҳои мобилӣ, планшет ва ноутбукҳо дар кишварро аз моҳи август шурӯъ мекунад. Масъулони хадамоти алоқа имрӯз зимни нишасти хабарӣ гуфтанд, интизор меравад 6 моҳи аввали сабти номи дастгоҳҳо ройгон сурат бигирад. Мақомот ҳадафи тасмимро таъмини амният ва таҳкими иқтидори мудофиавии давлат номиданд. Вале баъзе огоҳони умур ин иқдомро роҳи дигари назорати сокинон дод мекунанд. Сарвинози Рӯҳулло ва Амриддин Олимов мегӯянд, дар нишасти хабарии хадамоти алоқа имрӯз мавзӯи меварии баҳс марбут ба интернет буд. Тоҷикистон миёни кишварҳои ҷаҳон аз лиҳози суръати интернет дар мақоми поинтарин қарор дорад. Танҳо дар Афғонистон сифати интернет аз Тоҷикистон пасттар будааст. Сифати пасту нархи гарони интернет дар давраи пандемияи коронавирус чанд мушкили дигарро ба бор овард. Таҷрибаи таҳсили фосилавӣ дар кишвар истифода нашуд ва хонандагону донишҷӯён муддати дароз ба таътил фиристода шуданд. Дар нишасти хабарии хадамоти алоқаи Тоҷикистон, ки танзимкунандаи ширкатҳои интернетрасон аст, хабарнигорон ҳам бештар сари ҳамин мавзӯъҳо баҳс карданд. Чун ҳамеша ба суолҳои хабарнигорон Илҳомҷон Атоев, муовини Бексабур, посух гуфт. Посухҳое, ки хабарнигоронро қонеъ накарданд. Барои мисол, паст будани суръати интернет дар Тоҷикистонро мавқеи ҷуғрофии кишвар гуфт. Ба он сатҳе, ки шумо мегӯед, суръати интернет дар Тоҷикистон инқа паст аст. Инҷа якчанд то омилҳо аст. Ин аз ҳама пеш ҷойгиршавии мавқеи географии ҷумҳурӣ вобастагӣ дорад. Дар бораи гаронии нархи интернет аслан посух надод. Ба нарху наво, зиёд кардани нарху наво хадамоти алоқа ягон иртиботӣ надорад. Ин дар ҳолест, ки ин ниҳод масъули танзимкунандаи бахши алоқа дар кишвар аст ва муштариён ҳам мегӯянд, бояд арзиши пакетҳои интернетиро ҳам онҳо назорат кунанд. Хадамоти танзимкунандаи соҳаи алоқа, алоқаи мобилӣ ва алоқаи телефон ба ширкатҳо имтиёзе надод. Аз ҳамин хотир ин ширкатҳо ҳам натавонистанд, ки масалан мардумро бо интернети арзонтар таъмин кунанд. Интернет дар солҳои ахир манбаи даромад ва пешбурди тиҷорати даҳҳо сокини Тоҷикистон шудааст. Бар асоси омори расмӣ, дар кишвар бештар аз 3 миллион муштарӣ аз интернет истифода мекунанд. Гаронии нархи интернет боис шудааст, ки борҳо созмонҳои байнулмилалӣ ҳам аз Тоҷикистон хостори поин бурдани арзиши он шудаанд. Субҳи рӯзи 13 июл садҳо муҳоҷири кории тоҷик ва узбек дар маҳалли сохтмони корхонаи коркарди газ дар вилояти Амур ошӯб бардоштанд. Муҳоҷирони ошӯфта ба маҳалли сохтмон омадан нахуст як мошинро чапа карданд ва баъдан ошхонаву чанд биноҳои муваққати маъмурӣ ва ҷиҳози хобгоҳҳоро тагуррӯ намуданд. Ҳамкорам Абдулло Ашуров ба таҳқиқи эътирози муҳоҷирон машғул буд ва ҳоло бо мо дар студия аст. Абдулло, салом, ва бигӯ, ки муҳоҷирон аз чӣ нороҳат ва норозӣ шуданд, ки ошӯб бардоштанд? Салом, Шаҳло. Тавре чанде аз муҳоҷироне, ки дар ин сохтмон дар Русия кор мекунанд, мегӯянд, сабаби сарзадани ошӯб кам пардохт шудани маош будааст. Муҳоҷирон вобаста ба кор ва тахассус дар ин сохтмон моҳе аз 40 то 50 ҳазор рубли русӣ маош мегирифтанд, вале кордиҳанда моҳи гузашта ба онҳо 18 ҳазор рубл маош додааст, ки боиси эътирози муҳоҷирон шудааст. Аммо ба қавли ширкати кордиҳанда Ренессанс Heavy Industries. Муҳоҷирон моҳи июн тақрибан аз 15 то 20 рӯз кор накарданд ва дар карантин нигоҳ дошта мешуданд ва аз ин рӯ маоши онҳо пурра пардохт нашуд. Гуфта мешавад, ки ширкати туркӣ вақте ки намози муҳоҷирон дастҷамъӣ дар рӯзи Рамазон хонда шуд, бисёриҳо ба коронавирус сироят ёфтанд. Ширкат кори сохтмонро таътил кард. Муҳоҷирон иддао доранд, ки бо вуҷуди оне ки кор таътилу карантин ҷорӣ шуда буд, кордиҳанда ваъда дода буд маошро пурра медиҳад. Такияи муҳоҷирон ба фармони Владимир Путин, раис ҷумҳури Русия аст, ки гуфта буд, новобаста ба карантин кордиҳандагон бояд маоши коргаронро пурра бидиҳанд. Абдулло, натиҷаи ин эътироз чӣ шуд? Оё чизе дар ин робита маълум аст то ҳол ё не? Шаҳло, тавре дар маъмурияти ширкати Ренессанс ба Радиои Озодӣ гуфтанд, эътирози муҳоҷирон ба хушунат ҳамроҳ буд ва барои ором кардани онҳо нерӯҳои пулис даъват шуданд. Дар чанд порча наворе, ки муҳоҷирон аз маҳалли сохтмони корхонаи коркарди газ дар наздикии шаҳри Свободное фиристоданд, дида мешавад, ки муҳоҷирони ошуфта мошинеро нахуст ба маҳалли сохтмон тела дода, онро чаппа карданд, дохили хобгоҳҳои муваққатиро низ тагору карданд, мизу курсҳои ошхонаро ба чор сӯ ҳаво доданд. Маъмурони Ренессанс гуфтанд, ба ширкат хисороти калони молӣ ворид шуд. Ба иддаои муҳоҷирон, ширкат ба ваъдааш вафо накард, ба мудирон, муҳандисон маош пурра дода шудааст, ба онҳо не. Дар сохтмони корхонаи коркарди газ, ки гуфта мешавад яке аз бузургтаринҳо дар ҷаҳон хоҳад шуд, наздик ба 15 ҳазор нафар муҳоҷирон аз Осиёи Миёна, асосан тоҷикону узбекон, кор мекарданд. Ба гуфтаи муҳоҷирони тоҷик, дар чанд ширкати паймонкор дар маҳалли сохтмон ҳудуди 4000 муҳоҷирони тоҷик кор мекунанд. Пас аз ин ошӯб шояд ояндаи кори онҳо норӯшан монад ва эҳтимол дорад онҳо аз кор ронда шаванд ва ё комилан шартнома бо ширкати Ренессанс қатъ гардад ва муҳоҷирон албатта бекор мемонанд. Хуб, ба ҳар ҳол вақт нишон хоҳад дод. Абдулло, сипос барои суҳбат. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Попи Ром Франсиск изҳор намуд, ки аз тағйири мақоми осорхонаи Оё Софияи шаҳри Истанбул озурда аст. Пешвои калисои католики романӣ дар паёми рӯзи якшанбе гуфт, барояш аламовар аст, ки бо ҳукми давлатдорони Туркия ин муҷтамаъ ба масҷид табдил меёбад. Баҳс дар бораи мақоми Оё София дар худи Туркия 15 соли ахир идома дошт. Раиси ҷумҳури Туркия дар пайи табдил кардани ин осорхонаи таърихӣ ба масҷид буд. Вале раҳбарони калисои ортодоксӣ пайваста гуфтанд, ки ин иморат осори муштараки масеҳиёну мусалмонон аст ва бояд осорхона бимонад. Искандари Хоҷамирзода бо тафсилоти бештар. Рӯзи ҷумъа президенти Туркия Раҷаб Таиб Эрдуғон қарор баровард, ки музеи Оё София ва ё Ҳоҷия Софияи шаҳри Истанбул аз нав масҷид шавад. Ӯ гуфт, дар ин масҷид барои мусулмонон, насрониён ва хориҷиён боз хоҳад буд. Пешбинӣ мешавад, ки сар аз 24 июл дар ин масҷид тоату ибодати мусулмонон оғоз меёбад. Фаъолон аз соли 2005 талош доштанд, ки мақоми масҷиди ин бинои таърихӣ барқарор шавад. Ҳизби ҳокими Адолат ва рушди президент Эрдуғон ҳам тарафдори чунин тасмим буд. Ин қарорро бисёре аз сокинони Туркия дастгирӣ мекунанд. Ба гуфти онҳо, масҷид таҷассумгари моҳияти Туркия мебошад, ки аксари аҳолии он мусулмон аст. Ман ҳамон ҳаяҷонеро аз сар мегузаронам, ки эҳтимол мусалмонон дар соли 1453 аснои боз шудани дарҳои масҷиди Оё София доштанд. Ин фурӯпошии навбатии империяи Византия мебошад. Ин кушоиши нави масҷиде мебошад, ки аз тарафи Фотеҳ Маҳмад боз шудааст. Ин эҳёи ислом ва мусалмонон аст. Барҳам додани музей ва эҳёи масҷид боиси ҷанҷоли бузурги байналмилалӣ шуд. Як идда калисоҳои ортодокс ва ё православӣ мухолифи ин қарор ҳастанд. Ба қавли онҳо, Оё София дар соли 537 милодӣ ҳамчун калисои ортодокси насронӣ дар шаҳри Константинопол, он замон пойтахти империяи Византия, бунёд шуда, тӯли 900 сол макони тоату ибодати насрониён будааст. Соли 1453 империяи Усмонӣ пойтахти Византияро ба Истанбул ва калисои Оё Софияро ба масҷид табдил дод. Дар асри бистум аввалин президенти Туркияи дунявӣ Мустафо Камол Отатурк фармон дод, ки мақоми динии бино лағв гардида, он ба музей табдил дода шавад. Ин қарори сиёсӣ мусулмонон ва насрониҳоро, ки барои бино талош доштанд, ором кард. Масъалаи дигар ин аст, ки Оё София дар феҳристи ёдгориҳои ҷаҳонии ЮНЕСКО, муассисаи маориф, илм ва фарҳанги Созмони Милали Муттаҳид, сабт шудааст ва тағйири мақоми он мебоист бо пуштибонии ин муассиса сурат мегирифт. Туркия ба паёми ЮНЕСКО дар ин бора ҷавоб надод. Президент Эрдуғон бошад, ҳар гуна танқид дар мавриди Оё Софияро кӯшиши дахолат ба соҳибистиқлолии Туркия меномад. Бармегардем ба Тоҷикистон. Чанд соли ахир мавзӯи қарзгирӣ аз бонкҳо бо гарави манзил дар ҷомеаи Тоҷикистон доғ шуда. Гоҳи қарзгирӣ бемасъулиятона дар ниҳоят аъзои оилаҳоро дар кӯча қарор медиҳад. Ба мисли як хонаводае дар шаҳри Душанбе, ки дар гузориши навбатӣ дар бораи он қисса мешавад. Бароди Юсуфӣ мегӯяд, чанд соли пеш ин оила ба хотири ҳифзи ҷойи кор аз бонк қарз гирифта, ба мушкили аз ин бузургтар печид. 19 узви як хонаводаи сокини ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе 4 рӯзи ахири худро берун аз манзил зери ҳавои боз мегузаронанд. Бачаам бечора, мана аҳвол, мана холи аҳволи бачаам, мана миҷа шав хоб меранд болои замин. Мо занако ҳамин хонаи ҳамсоя якта хонача додагӣ, ҳозираш ба дар хонаи ҳамсоя хоб мерем. Шаб рӯзона дар ҳамин кӯча. Мушкилоти ин хонавода аз соли 2014 шурӯъ шудааст. Духтарашон Мусаввара Шерназарова, ки дар як чиптафурӯшии ҳавопаймо кор мекард, бо молики он Азиз Ҳомидов бо ризоият ҳуҷҷатҳои манзили ин хонаводаро дар аввалин бонки молиявии хурд ба гарав гузошта 150 ҳазор сомонӣ қарз гирифтанд. Худаша қарзгиранда ҳуҷҷатҳои мана дар номи ман гаравмон гузарон, додараш Ҳомидов Фарҳода кафолатдиҳанда гузарон. Духтарам ҳамчун шоҳид мегузаронам гуфтам, лекин инам кафолатдиҳанда гузарондам. Ана баёнба 7 моҳ 8 моҳ ино пулаша дод, мондагиша дода натонист. Бо иллати напардохтани қарз ва фоизҳояш соли 2018 бонки аввалини молиявии хурд дар моҳи октябр ин хонаводаро аз манзилаш берун кард. Ҳамон лаҳза дар ин ҳодиса Баҳодур Шукуров, сокини дигари шаҳри Душанбе, пайдо шуда, бо пардохти пурраи қарз ин манзилро аз гарави бонк раҳо кард. Ҳамин вақте ки Баҳодур пула чиз кард, ҳамин вақте ман месупорам гуфт, баъд ин намояндагони бонк гуфт, ки ин ягон хешу таборат ми, шиносат ми. Негу, ман ҳамин хел ёрӣ мерасонам гуфт, кая ки ёфтан метиҳанд. То кунун Азиз Ҳомидов, қарзгирандаи аслӣ аз бонк, пулро ба Баҳодур Шукуров барнагардондааст. Талошҳои мо барои пайдо кардани ӯ бенатиҷа буд. Аммо Баҳодур Шукуров дар суҳбат ба Озодӣ гуфт, пули қарзи бонки Азиз Ҳомидовро танҳо ба хотири он ба бонк супурда буд, ки аъзои хонавода бо шумули кӯдакон дар зери борон монда буданд. Вай пула банк ба месупорад, ҳамин пуле ки ино қарздор буданд. Баъд раҳмаш омада 2 моҳ ба ваёя медарорад ҳамин хона ба. Хайр, то хона ёфта натона марҳамат. Баъди 2 моҳ равад, ино не дашном кара писарама, ҳақорат кара, буровард ҳай мекунанд, ки мо аз ту як тим наметиҳему, ягон тим қарз надорему. Ҳама квитансияҳои банк дасташ ба, ҳама хоная ҳамун рӯз ино худошон дастхат метиҳанд, ки мо розӣ, лиш пула моя тею, моя гир ҳамаи хоная. Мана охираш ба 1 солу 10 моҳ шуд, на мебироянд, на вай мекунанд. Пас аз ин худи ин хонавода Баҳодур Шукуровро ба додгоҳ мекашанд, ки мехоҳад моро аз хона берун кунад. Додгоҳи ноҳияи Шоҳмансур ва додгоҳи олӣ пас аз баррасӣ қазияро ба манфиати Баҳодур ҳал карда ва бо санади хадамоти иҷро дар ноҳияи Шоҳмансур аъзои ин хонавода бо ашёи рӯзгорашон аз манзили зист берун карда шудааст. Корвон ба савдо мекардам. Пулам ман ду бор, ман суд баям гуфтам, 2-3 баробар ман ҳеҷ вақт розӣ нестам, ки пули ҳамун якум додаги взноси мана тиян. Барои ки ҳамин хел моя ахмақ каран, набуромадан, надодан пулама, манам акун талаб мекунам, ки 2-3 баробар зиёд кара тиян. Оборот мекардам вая савдоба. Ман ҳар як сол ба як гардиш мекардам вай пулама. Ҳоло ки аъзои хонавода беманзили зист дар кӯча мондаанд, аммо бо сабабҳои номаълум Азиз Ҳомидов, қарзгирандаи аслӣ ва нафаре, ки асноди манзилашонро ба гарав гузошта буд, ягон дафъа ба додгоҳ накашидаанд. Аммо онҳо мегӯянд, аз 150 ҳазор сомонӣ қарзи гирифтаи Ҳомидов ягон танга ба онҳо нарасидааст. Бинандагони азиз, бо ин матлаб барномаи имрӯзро ба поён мебарем. Сипос, ки бо мо будед. Наворҳои ҷолиб дар Озодӣ Видео, канали мо дар Ютуб гузошта мешавад. Фаромӯш накунед, субҳи фардо ман ҳамаи шуморо дар Навиди Бомдодӣ бо хабарҳои тоза мунтазирам. То фардо худро эҳтиёт кунед.